Ман баҳорро дӯст медорам, барои чӣ ки корои ман дар баҳор нағзай. Ман 2 сол шуд кор мекунам дар дузандагӣ. Зимистон корои мо уқа нағз нестай. Дар баҳор мизоҷони мо бисёр мешаванд, клиентҳо бисёр мешаванд, духтаро кирта бисёр меоранд. Барои ин қара ман баҳорро дӯст медорам. Хонада ҳама каса ҷамъ мешавем баҳор, дар хонаи хеш табор мерем. Барои ин қара ман баҳорро беҳад нағз мебинам. вақте ки наврӯз қариб меомад ва фарогирии наврӯзро ҳама тайёрӣ медиданд, барои ман ҳам як дилхушӣ ва пешравӣ мешуд. Ва хабар мекардам ки наврӯз ба ман як дилхушӣ, пешравӣ ва навигарӣ меорад. ин дар давоми чандин солҳо давом медод то он вақте ки мо бузург шудем. вақте ки сола мо ба ҷое расид ва ташвишҳои зиндагӣ ҷои хурсандиҳои наврӯзиро каме ҳам бошад гирифт. ман ин наврӯзиро аз дигар наврӯзиҳо бисёртар интизор будам, чунки ман аз хона ваъда доданд ки дар ин наврӯзӣ туро оиладор мекунам. аслан наврӯза интизори мо. ин наврӯзи як соли нав. духтарон зебо мешаванд. вақте киртаи атлазар бармекунанд, ин як зеботарин ира фақат дидан дар кор тамошо. ман хидмат зебоиро беҳад бисёр дӯст медорам, беҳад дӯст медорам. мефорам ки ҳама вақт ҳамин хел бошад, ҳама вақт баҳор